салом дӯстони азиз ва дӯстдорони барномаҳои варзишӣ. нашри навбатии барномаи дунёи варзишро пешниҳодатон мегардонем. медали биринҷии Темур Раҳимов ва натиҷаи рақобатҳои ҷудочиёни тоҷик дар Абу-Даби Гранд Слам 2022. рӯзҳои 21 ва 23 октябр дар Амурати Муттаҳидаи Араб мусобиқаи Абу-Даби Гранд Слам 2022 баргузор гардид. тавре ки сомонаи расмии Федератсияи байналмилалии ҷудо IGF хабар дод, дар ин мусобиқа ки бори ҳафтум ҳамчун Гранд Слам баргузор гашт, 414 варзишгар, 239 мард ва 175 зан аз 65 кишвари ҷаҳон иштирок намуданд. рақобатҳо аз рӯи 14 вазн, 7 вазн миёни мардон ва 7 вазн миёни бонувон доир гашт. дар ин мусобиқа аз Тоҷикистон 10 варзишгар, 8 мард ва 2 зан номнавис гардида буд. лекин Эмомризо Анварзода дар Гранд Слам Абу-Даби 2022 иштирок накард. дар мусобиқа миёни мардон Муслимбек Каримов дар вазни то 60 кг, Шаҳбоз Саид Аброров дар вазни то 66 кг, Муҳаммадшариф Наҷмиддинов дар вазни 73 кг, Шодмон Ризоев дар вазни 81 кг, Ҷаҳонгир Маҷидов ва Комроншоҳи Устопирён ҳарду дар вазни то 90 кг, Абубакри Акобир дар вазни то 100 кг ва Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 кг ширкат намуданд. миёни бонувон бошад дар ин мусобиқа ду нафар Шоҳида Қаландарова дар вазни то 57 кг ва Мавлуда Одинаева дар вазни то 63 кг Тоҷикистонро намояндагӣ карданд. аз миёни ҷудочиёни тоҷик танҳо ба Темур Раҳимов муяссар гардид ки медали биринҷии Абу-Даби Гранд Слам 2022-ро ба даст биёрад. Темур дар вазни ҷамъи 100 кг рақобатро аз даври якҳаштфинал оғоз карда, дар мубориза варзишгари Узбекистон Бекмурод Олтибоевро дар вақти тиллоӣ шикаст дод ва ба даври якчорниҳоӣ роҳ ёфт. дар рақобати чорякниҳоӣ Темур бо намояндаи Озарбойҷон Ҷамол Ғамзатхонов пирӯз гардид, лекин дар рақобати нимфиналӣ аз варзишгари чех Лукас Крпалек, ки медали тиллои ин вазнро ба даст овард, шикаст хӯрд. бояд қайд намоем ки дар баробари ин Крпалек ду маротиба медали тиллои бозиҳои олимпиро ба даст овардааст. дар ин вазн медали нуқраро Ҷурҷ Спикерс аз Нидерландия соҳиб шуд. медалҳои биринҷии вазни ҷамъи 100 кг насиби паҳлавони маъруфи тоҷик Темур Раҳимов ва Иней Маринич аз Словения гардид. паҳлавони сангинвазни тоҷик Темур Раҳимов дар Абу-Даби Гранд Слам 2022 барои ба даст овардани нишони биринҷӣ Мариус Физелро аз Словакия шикаст дод. ин сеюм медали Темур Раҳимов дар мусобиқаҳои Гранд Слам дар соли 2022 ба ҳисоб меравад. ӯ дар Гранд Слами Телавив ва Гранд Слами Анталия низ медали биринҷӣ ба даст оварда буд. ҳамчунин имсол дар чемпионати ҷаҳонии ҷудо ҷойи панҷум, дар чемпионати Осиё ҷойи дуюмро сазовор гардидааст ва дар зинаи аввали радабандии ҷаҳонӣ мавқеъ гирифтааст. ёдовар мешавем ки аз дастаи мунтахаби ҷудои Тоҷикистон танҳо дар вазни 90 кг ду варзишгари мо натиҷаи беҳтар нишон доданд. Ҷаҳонгир Маҷидов ҷойи панҷум ва Комроншоҳи Устопирён ҷойи ҳафтумро касб намуданд. сайри ҷаҳонии ҷудо соли 2022 бо Гранд-слами Баку 4-6 ноябр, Гранд-слами Токио 3-4 декабр ва мусобиқаи ситораҳои ҷудо дар Иерусалим 20-22 декабр ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи дунёи варзиш. то барномаҳои дигар тан сиҳату хонаобод бошед ва саҳифаи моро пайгирӣ намоед.